дар ин фасли сарсабзи табиат сайёҳат кардан лаззату ҳаловати дигар дорад. барои ҳамин ҳам сайёҳон дар ин фасл зиёдтар ба минтақаҳои кӯҳӣ сафар намуда аз боду ҳавои салқин ва манзараҳои барфпӯши он дидан мекунанд. сайёҳати имрӯзаи мо низ бо ин мақсад дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Дургард ҳамроҳи сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат аз шаҳри Душанбе роҳ ҷунуби ноҳияи Варзоб гирифт, аниқтараш мавзеи лолакӯли минтақаи Хоҷасанхок. аз маркази шаҳри Душанбе бо роҳи шоҳроҳи Душанбе айнӣ ҳаракатро оғоз кардем. роҳи кӯҳӣ қад-қади дарёи Варзоб тӯл мекашид ва бо манзараҳои дилкаши худ моро мафтун месохт. ҳар як гардиши роҳ манзараи навро пеши назари мо намоиш медод. аз дарахтони сарсабзи соҳили дарё то кӯҳҳои сарбафалак ки дар дуриҳо бо барфҳои сафеди худ моро истиқбол мекарданд. пас аз тай кардани бештар аз 60 километр мо ба макони ҳамроҳшавии дарёи Варзоб бо дарёи Майхура расидем. ин ҷо оби софу мусаффои Майхура бо оби тираи Варзоб ба ҳам мепайвандад ва манзараи ҳайратангезро бо пасманзари кӯҳҳои сарбаафлок ба вуҷуд меорад. гурӯҳи мо дар ин ҷо қарор гирифт то аз ин манзараи афсонавӣ аксҳои хотиравӣ бигирад. боди салқини кӯҳистон ва садои хурушони дарё фазои ин мавзеъро боз ҳам дилкаштар мегардонид. мо дар мавзеи кони ангишти зиддӣ ба тарафи рост гашта минбаъд роҳамонро дар миёни табиати нотакрори деҳаҳои зиддии поён ва зиддии боло давом додем. нақлиёти мо қад-қади шохоби дарёи Варзоб ва деҳаҳо роҳ паймуд. деҳаҳои ин минтақа бо табиати нотакрори худ, дарахтони гуногуни сарсабз ва хонаҳои оддии рӯстоӣ фазои оромбахшеро ба вуҷуд меоварданд. дар як нуқтаи манзараи кушоди болотари деҳаҳо мо қарор гирифтем то аксҳои хотиравӣ бигирем. сайёҳон бо шавқ дар пасманзари кӯҳҳои барфпӯш ва сабзазори атроф аксҳои зебо бардоштанд. хоҷасанхок миёни сайёҳон бо кӯҳҳои осмонбӯсу табиати бой ва чашмаи шифобахшаш шӯҳрат дорад ва ба он ҷо қариб дар ҳама фасл сайёҳон сайру тамошо мераванд. дарёчаи пурҷӯшу хуруш ва мусаффои деҳа аз боло аз барфу пиряхҳо манша гирифта бо валвала ба поён ҷорӣ мешавад. боду ҳавои тозаю салқин ва атрогини сабзазору гулпӯши атроф таъби сайёҳонро хеле ҳам болида мегардонид. роҳи мо пурпечутоб ва кӯҳӣ буд, аммо манзараҳои атроф бо ҳар гардиш зеботар мешуданд. нақлиёти мо чанд маротиба қарор гирифт то сайёҳон аз манзараҳои рангини табиат акс бигиранд. дар баландии наздик ба 2500 метр мо аз нақлиёт фаромада манзараи кӯҳҳои барфпӯш ва сабзазори паҳншударо тамошо кардем. ин ҷо дар баландии қариб 3000 метр аз сатҳи баҳр чашмаи нарзан аз канори дарёчаи шӯхоб аз зери замин ҷорӣ мешавад. обаш хеле зулулу хунук аст ва маззааш бошад аз оби газноки шоҳанбарӣ ҳеҷ фарқе надорад. воқеан ҳам ҳайратовар аст ки чӣ гуна метавонад оби табиӣ газнок бошад. ҳамин тавр пас аз тай кардани боз 40 километри дигар мо дар нуқтаи оғози сайёҳати кӯҳии худ дар баландии 2950 метр дар ин истгоҳи хурдакаки сайёҳон қарор гирифтем. ин ҷойро сокинони маҳаллӣ барои қабули меҳмонон то ба андозаи мувофиқ намуданд. ҳамагон ҷуздонҳои худро ба пӯш карда асодастҳои сайёҳӣ барои роҳ рафтан дар кӯҳ об ва боронӣ гирифтем, чун эҳтимолияти боридани борон вуҷуд дошт. баъдан роҳбалад ба аҳли гурӯҳ дастурамали муфассал дода дар бораи хатсайр, қоидаҳои бехатарӣ ва вижагиҳои табиати минтақа маълумот дод. ҳамин тавр ҳама аҳли гурӯҳ ба сӯи лолакӯл роҳ пеш гирифтем. хоҷасанхок дар баландиҳои аз 2500 то 4500 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир буда бо табиати гуногун рангу гуногун навъи худ сайёҳонро мафтуни худ сохтаву қариб ҳар ҳафта ба ин ҷо сайёҳон аз дохил ва дигар давлатҳои хориҷ барои сайру тамошо меоянд. дашту теппаҳои сабзу гулпӯш, дарёчаҳои сероби мусаффо, кӯҳҳои сарбаафлоки барфпӯш ва муҳимтар аз ҳама чашмаҳои шифобахш ки дар якҷоягиву ҳамоҳангӣ беҳтарин минтақаи сайёҳиро табдил додааст, моро водор ба он сохт ки ҳарчи бештару зиёдтар васфи ин диёр кунем.
ҳангоми сайёҳат махсусан ба кӯҳҳо барои тағйирёбии ҳарлаҳзаинаи вазъи ҳаво омода будан зарур аст. ҳарчанд ҳоло дар душанбе ҳаво гарм ҳам бошад, дар ин баландии қариб 3000 метр аз сатҳи баҳр ва ҳоло ки мо то рафт ба кӯҳҳои барфпӯш наздик мешудем, ҳаво аз салқинӣ оҳиста ба хунукшавӣ шурӯъ кард. моро зарур аст ки ҳоло масофаи наздики 4 километр роҳро тай карда ба лолакӯл расем, ки дар домани кӯҳи барфпӯш ҷойгир буда ҳанӯз ҳам барфҳои атрофаш об нашудаанд. манзараҳои атрофи ин ҷо низ мафтункунанда буда, боди салқини кӯҳӣ ва майсазору гулҳои рангоранг таби ҳар як сайёҳро болида мегардонад. бо назардошти мувофиқ будани шароити табиӣ муҳайё гардида, ин ҷо имкон аст ки хатсайрҳои сайёҳати варзишӣ, кӯҳию кӯҳнавардӣ, аграрӣ ва табобатиро ташкил намуд, зеро таваҷҷӯҳи сайёҳон маҳз ба чунин минтақаҳои иқлимашон салқин дар фаслҳои гарм зиёдтар аст. ширкатҳои сайёҳӣ низ ҳарчи зиёдтар дар ин фаслҳо бо талаби сершумори сайёҳон ба чунин минтақаҳо хатсайр ташкил намуда, онҳоро бо ҷолибтарин маконҳои сайёҳатбоби фасл ошно менамоянд. ва ҳоло ки таътили тобистона оғоз меёбаду хатсайр на он қадар душвор аст, пас дар он наврасону ҷавонон низ метавонанд ширкат варзанд. ҳамин гуна роҳи мо тавассути манзараҳои теппаю кӯҳҳои сабзу сафедпӯш пеш мерафт. кӯҳҳои сарбаафлок, сабзадори паҳншуда ва гулҳои рангоранг манзараи нодирро ба вуҷуд меоварданд. барфҳои боқимонда дар қуллаҳо дар зери нури офтоб медурахшиданд. мо аз ду тарафи роҳ кӯҳҳои сарбафалак ва дарёчаҳои хурду мусаффоро тамошо мекардем. дар роҳ чандин маротиба қарор гирифтем, то дар пасманзари табиати атроф акс бигирем. ҳавои тозаи кӯҳистон ва бӯи гулу майсазор таби моро болида мегардонид. пас аз чанд соат мо ба кӯли хурдакаки мусаффо расидем, ки дар доманаи теппаҳо ҷойгир буд. сайёҳон дар соҳили кӯли хурдакак аксҳои хотиравӣ гирифтанд. чӣ зебоии нотакрору мафтункунанда дорад ин ҷо. роҳи мо боз ҳам баландтар ва ба минтақаи барфии кӯҳ наздик мешуду шамоли сарди барф мевазид. болои сар бошад, ин вақт аз куҷо як уқоби азимҷусса пайдо шуд ва давр зада гузашта рафт.
дар баландии 3350 метр мо ба кӯли лолакӯл расидем. ин кӯл дар силсила кӯлҳои мавзеъ бузургтарин маҳсуб меёбад ва дар доманаи кӯҳҳои аз 4500 метр баландтар ҷойгир аст. оби сарду хунуки кӯл аз барфу пиряхҳо сарчашма мегирад ва поёнтар рафта яке аз шохобҳои дарёи варзобро ташкил медиҳад. сайёҳон дар соҳили кӯл аксҳои хотиравӣ гирифтанд. мо ин ҷо барои хӯроки нисфирӯзӣ хон густурдем, рӯи газ чой гузоштем ва ба суҳбат оғоз кардем. номи ман Сергей. Ман аз Душанбе ҳастам. ҳамин ҷо таваллуд ва бузург шудам. хеле муддат аст ки ба кӯҳҳо сайру саёҳат мекунам ва ҳоло бошад ба рухсатии меҳнатӣ баромада қарор додам ки боз ба саёҳати кӯҳӣ машғул шавам. имрӯз ҳаво, роҳи саёҳат, минтақа ва ҳамроҳонамон бисёр хубанд. дар вақти саёҳат одамон бо ҳам ошноӣ пайдо мекунанд, муошират ва хотироти нав сурат мегирад. роҳи имрӯза дуру дароз ва мудом кӯтал буд. ҳоло бошад назди ин кӯли зебо қарор дорем. барф ин ҷо хеле зиёд аст. манзараи табиат ва қулъа ба дил фараҳ меорад. душанбе ҳоло гарм аст. ин ҷо бошад бисёр салқин. тавсия медиҳам ба ҳама то ба чунин манзараҳои табиат биёянд ва аз тамошои гӯшаҳои зебои Тоҷикистон ҳаловат баранд. тавсия медиҳам ки аз хонаҳои тангу ҷангалҳои бетонӣ баромада ин ҷо биёед то рӯҳу равонатон болида гардад. дар ин ҷо аслан ду кӯл бо ҳам наздик ҷойгир шуданд ва дар оби софу зулулашон кӯҳи барфпӯшу осмони кабуди камабр инъикос меёбад ки манзараро ба як акси афсонавӣ табдил медиҳад. имрӯз мо ба саёҳати кӯҳӣ ба кӯли зебои лолакӯл омадем. онро барои он лолакӯл меноманд ки аз баландӣ ба гули лола монанд аст. аз шаҳри Душанбе то ба минтақаи Хоҷасангхоб мо қариб 100 километр роҳро бо нақлиёт тай карда омадем ва саёҳати кӯҳӣ худро аз назди чашмаи минералии Нарзан оғоз кардем. пиёда мо қариб 4 километр роҳро тай кардем. мо ҳоло дар баландии зиёда аз 3350 метр аз сатҳи барқ қарор дорем. ширкати мо мехоҳад ки боз ҳам зиёдтар сайёҳони хоҳишмандро ба ин ҷо ба саёҳат биёрад, зеро табиати лолакӯл бисёр ҳам зебову тамошобоб аст. дар ин баландӣ ҳаво зиёд тоза ва ба саломатӣ фоидаовар аст. тавре гуфта моро дар ин саёҳат ғайр аз сайёҳони дохилӣ инчунин сайёҳон аз хориҷи кишвар низ ҳамроҳӣ доранд ки ҳоло ҳангоми суҳбат бо ҳаяҷон аз таъссуроти худ нақл мекарданд. ман имрӯз ба саёҳати кӯҳии Лолакӯл омадам. ин кӯл хеле зебо аст. беҳтарин манзараҳои сабзу барфӣ дорад ин макон. Тоҷикистон кишвари кӯҳҳост ва ман ин кишварро дӯст медорам. гарри яке аз он сайёҳонест ки бисёр кишварҳои дунёро сайр кардааст ва ин навбат маротибаи дуюм аст ки ба ин ҷо меояд. макони бисёр зебо аст. ҳанӯз 8 моҳ пеш ба Тоҷикистон омада будам. ин маротибаи дуюми ташрифам ба Тоҷикистон аст. саёҳати кӯҳии имрӯза ба ман хеле писанд омад. гирду атроф хеле зебост, ба хусус кӯли ин мавзеъ. дуюм маротиб аст ки ба Лолакӯл меоям. бори якум омадан дар обаш обозӣ накарда будам, вале имрӯз обозӣ кардам. об бисёр хунук буд, аммо худамро хуб ҳис мекунам. воқеан ин ҷо хеле зиёд зебост. дар саёҳати кӯҳӣ моро роҳбари лоиҳаи платформаи рақамии сайёҳии Туртиҷӣ нахустин агрегати сайёҳии Тоҷикистон низ ҳамроҳӣ мекард ва мо бо ӯ як суҳбати ҷолиб ташкил кардем. Дилшод Собиров дар бораи вижагиҳои минтақа, зарфиятҳои сайёҳии Тоҷикистон ва нақшаҳояш ҷиҳати таҳриру такмили ин платформаи рақамӣ чунин ибрози назар кард. дар соҳаи сайёҳӣ фаъолият карда мо лоиҳаи Туртиҷиро таҳия кардем. ин аввалин агрегати иттилоотии сайёҳии Тоҷикистон аст. дар ин соҳа кор карда, агар худат дар чунин ҷойҳо шахсан ҳузур надошта бошӣ, чунин зебоиро интиқол додан ва умуман тасвири чӣ гунагии табиати Тоҷикистон
мушкил аст. аз ин рӯ вақти платформаро дар соҳаи сайёҳӣ мекушоӣ бисёр хуб аст. агар худат дар ин минтақаҳо сайёҳат кунӣ, роҳ гардӣ, чунин манзараҳои зеборо бо чашмонат бубинӣ ва сарфам равӣ ки як ҷаҳонгард дар роҳи сафар чиҳоро аз сар мегузаронад. асосан мо дар платформаамон объектҳои сайёҳиро нашр мекунем ва барои тафсири ин маконҳо маълумот кам аст. ин метавонад аксҳо, ҷойгиршавӣ ва наворҳо бошад. барои ба чунин маконҳо бо ҳайати гурӯҳи корӣ рафтан, мавқеи ҷойгиршавиро аниқ, маълумотро ҷамъоварӣ ва сабту наурбардорӣ кардан мушкил аст. бинобар ин ман қарор додам ки худам бояд чунин сайёҳ бошам ва ҳамроҳи сайёҳон роҳ гашта чунин зебоиеро ки ягон аксу навор наметавонад инъикос кунад бубинам. фазои сайёҳатро эҳсос ва вазъияту ҳолатҳоро мушоҳида намоям. бо сайёҳон дар рафти хатсайр муошират кунам то фаҳмам онҳо чӣ мехоҳанд. туртиҷи агрегатор, платформа ва ё худ сомонаи мукаммали дорои маҷмӯи хатсайрҳо дар Тоҷикистон аз беҳтарин ширкатҳои сайёҳӣ ва роҳбаладони ботаҷриба мебошад. аз ин сомона шумо метавонед хатсайри сайёҳӣ мувофиқ ба завқ ва буҷаи худро интихоб кунед. аз сафарҳои инфиродӣ то гурӯҳӣ, аз гаштугузори оромона дар кӯчаҳои шаҳрҳо ва тамошои ёдгориҳои таърихӣ то саёҳатҳои саргузаштиву ҳаяҷонангез дар кӯҳҳои осмонбӯси Помир. ман фикр мекунам ки бояд дар навбати аввал мо сайёҳати дохилиро рушд диҳем, зеро баъзеҳо намедонанд ки Тоҷикистон чӣ гуна кишвар аст, чӣ гуна макону манзараҳо ва табиат дорад ва ё умуман онҳоро чӣ зебоӣ иҳота кардааст. масалан ин кӯл ё ана ин кӯҳҳо ва ё ин ағбае ки мо тавассуташ гузаштем. аз ин рӯ ман тавсия медодам ба ҳамватанонамон ки агар имконият дошта бошанд ба чунин минтақаҳо сафар кунанд. ин сафарҳо чандон қимат ҳам нестанд ки шумо аз онҳо худдорӣ кунед. биёед тамошо кунед, акс гиред, ҳаловат баред. донед ки кишвари мост ва чӣ гуна зебоиҳоро соҳиб аст. платформаи туртиҷӣ бештар барои сайёҳони хориҷӣ мувофиқ шудааст, лек шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам метавонанд аз он истифода баранд ва дар бораи минтақаҳои зебои Тоҷикистон маълумот пайдо кунанд ва инчунин метавонанд барои худу наздикон ва меҳмононашон меҳмонхона, хатсайри сайёҳӣ ва роҳбаладро мушаххасан фармоиш диҳанд. мо болои ин лоиҳа кор карда истодаем ва барои боз ҳам мукаммал карданаш талош дорем, чунки ин платформае нест ки дигар зарурати такмил доданаш набошад. ба монанди ин платформаҳо бояд ҳамеша таҳриру такмил дода шаванд, то дар ҳама вақту замон серталабу фоидаовар боқӣ монанд. таъсиси ширкати туртиҷӣ вобаста ба суръатбахшидани раванди рақамикунонии соҳаи сайёҳӣ, ҷалби ҳарчи бештари сайёҳони хориҷӣ ба ҷумҳурӣ буда, ба рушди имконияти соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ, инчунин истифодаи хизматрасонӣ ва ҳамкорӣ байни ширкатҳои сайёҳӣ мусоидат менамояд. обу ҳаво, нақшаи хатсайр, нақлиёт ки кадомаш метавонад рафта, кадомаш наметавонад рафта ба минтақа муайян шуда, чӣ гуна либосу таҷҳизот лозим, чӣ хел пойафзол доштан зарур аст, ҳамаи инро шумо бояд донед. ин ҷамъи соҳаҳои бо ҳам алоқаманде ҳастанд ки ташкилотчӣ бо ҳавсала будан ва дониши хуб доштан зарур аст ки сайёҳ ба шумо боварӣ дошта бошад. ҳоло маълумот дар бораи минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон дар манбаъҳои иттилоотӣ хеле каманд. дар вақти сайёҳат ба ноҳияи айнӣ бо чанд нафар сокинон вохӯрда аксҳои кӯлҳои Алоиддинро нишон додам. онҳо боша бо ҳайрат савол доданд: ин кӯлҳо дар куҷо? ҳолон ки ин кӯлҳо на чандон дур аз ҷои зисти онҳо қарор доштанд. ман кӯшиш мекунам ки чун сайёҳ ба сайёҳат равам ва худро дар ҷои сайёҳ гузорам, то фаҳмам ки сайёҳ бо роҳҳои кӯҳӣ ва ағбаҳои мо сайр карда чӣ эҳсос дорад. зеро вақти худатон дар бораи чизе пешниҳод мекардаатон таассуроту маълумот доред, шумо метавонед онро ба сайёҳ фаҳмонед, лек эҳсосро фаҳмонда намешавад. онро бояд шахсан имтиҳон кард. масалан дар бораи як хӯроки болаззат наметавонем чӣ гунагӣ лаззати онро баён кунем. барои ин бояд хӯрокро худ чашид ва таъмашро эҳсос кард. масалан ҳоло шумо ин барномаро вақте тавассути телевизион пахш мекунед,
мебинад, бинанда инҷо танҳо расм мебинад. Аммо он чизе ки ҳоло мо мебинем ва эҳсос мекунем, ин тамоман чизи дигар аст. Инро танҳо бо аксу навор ва сухан наметавонем баён дорем. Это никогда не передашь словами. пас аз истироҳат мо дар пасманзари кул акси хотиравии гурӯҳӣ гирифтем. Баъдан лавозимоти худро ғун доштем. Партобҳоямонро ҷамъ карда бо худ гирифтем ва бо хотираҳои пур аз эҳсосот баргаштем. Ин саёҳат дар баробари саёҳати кӯҳии навбатӣ будан инчунин боиси кашфи табиати нотакрори боз як гӯшаи Тоҷикистон гардид ва лаҳзаҳои хотирмони зиёдеро дар ёд монд. ҳамин тавр саёҳати мо дар минтақаи кӯҳсори назаррабою дилфиреб ва барфпӯши лолакули хоҷасангхок ба поён расид. биандагони азиз, умедворем ки аз ҷараёни саёҳати кӯҳии мо ҳамроҳи як гурӯҳ саёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат таъссуроти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатии барномаи кӯҳнавардӣ аз телевизиони саёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.